дар доираи бозиҳои даври ҳафтуми чемпионати Тоҷикистон миёни дастаҳои Лигаи Олӣ тимҳои Душанбе ва Истаравшан ба ҳам омаданд. Рақобати дастаҳо дар варзишгоҳи марказии шаҳри Ҳисор доир гардида бо натиҷаи 1-1 хотима ёфт. дар поёни қисми аввали бозӣ футболбозони Душанбе дар дохили ҷаримагоҳи хеш ба қоидаситезӣ даст заданд ва довар ба дарвозаи онҳо пеналти таъин намуд. ҷарима 11 метраро форварди асосии дастаи Истаравшан Илҳом Баротов бехато вориди дарвозаи рақиб намуд. бо ҳамин натиҷа дастаҳо ба танаффус баромаданд. дар дақиқаи 63-юми қисми дуюми рақобат Амир Меъмарӣ Манеш аз ҳайати тими Душанбе бо голи зебои худ мусовиро барои тимаш таъмин сохт. бо ҳамин тартиб рақобати дастаҳои Душанбе ва Истаравшан дар даври ҳафтуми Лигаи Олӣ бо натиҷаи мусовӣ ба анҷом расид. дар рақобати дигари даври мазкур дастаи Хатлон бо ҳисоби 2-0 тими Куктошро шикаст дод. Истиқлол дар сафар 2 голи беҷавоб ба дарвозаи Эсхата зад. дидори дастаҳои Хуҷанд бо Файзканд ва клуби марказии варзиш Артеш бо Равшан бинобар иштироки тимҳои Хуҷанд ва Равшан дар марҳилаи гурӯҳии ҷоми Конфедератсияи футболи Осиё ба вақти дигар гузаронида шуд.